Hyundai IC соли барориш 2008 мошин вагон мебошад. Манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз, манин намуд аз қафои мошин ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, дутта сиденияи пеша багреф, мультирол, пробегаш 106 000 км. Пробегаш оригинал. ёдовар мешавем сиденияш кожини мебошад. ҳолати салони қафои мошин, сиденияш кожи сиёҳ. боз на инҷа люкам дорад дӯстони азиз. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. хайр расходаш худаш маълум 1.6 будагинда 6 литр 7 литр. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 809 0089 92 38 97 13. Opel Zafira B соли барориш 2006. манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электро, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 253 000 км пробег дӯстони азиз. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 Екатек, сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ку? расход хайр номаълум хусусият. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 622 77 62. Seska Elegans соли барориш 98. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 276 000 км. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин. нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 868 19 99. Honda серви соли барориш 2008. манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш чӣ қадар ку? 190. пробегаш 190 000 км пробег дорад. манин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана сиденияшам бисёр дар ҳолати хуб. боз инҷа люкам дорад. мотор 2.4 4WD. нархи мошин
110,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 833 70 75. Volkswagen Touran солаш 2007 мошин вагон мебошад ва ин намуди бернаи мошин. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 188,000 километр пробег. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. ҳолати салони қафои мошин. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 792 88 18 77 31 10 11. Toyota Camry соли барориш 2011 мошин вагон мебошад. ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, центр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер, монитор. ҳама наворотҳои ин замона. пробегаш 96,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. дутта сиденияи пеш абагре бо сиденияи пеш лифт хеле ки дида истодед. боз инҷа люкам дорад. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 2.5 сӯзишвори бензин. расходаш 7 литр 8 литр ба 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин бисёр хуб. нархи мошин 145,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзат дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастраф дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.